хабар гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. дар студия бо шумо муиса Атамуллоева ва коргардон Исмоилҷон Холов. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. тавре мо қаблан хабар дода будем, санаи 25 октябри соли равон раиси вилояти Суғд, муовини якуми раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳру деҳоти Панҷакент сафари корӣ анҷом дод. Аз ҷараёни сафари кории раиси вилояти Суғд гузориши махсуси хабарнигорони мо манзуратон мегардад. бо мақсади шиносоӣ бо рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳру деҳоти Панҷакент мавриди истифода қарор додани як қатор иншооти ҷашнӣ ба ифтихори 30 солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон, оғози корҳои асосӣ дар як қатор иншооти нав ва бунёди боғҳои интенсивӣ ва дигар масъалаҳое ки ба рушди Панҷакенти бостонӣ марбут аст. раиси вилояти Суғд, муовини якуми раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода санаи 25 октябри соли 2021 зимни як боздиди корӣ аз шаҳру деҳоти Панҷакент дидан намуд. дар даромадгоҳи шарқии хатти сарҳад бо ноҳияи айнӣ раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ва ҳайати ҳамроҳонашонро раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода роҳбарони масъули соҳаҳои гуногун истиқбол гирифтанд. дар мавзеи дашти Қозӣ нахуст раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо оғози бунёди боғи интенсивӣ дар ҳамкорӣ бо мутахассисони Ҷумҳурии Ӯзбекистон шинос гардид. ӯ ба роҳбарон ва масъулин ҷиҳати истифодаи оқилонаи обу замин, махсусан заминҳое ки то ба ҳол ба гардиши кишоварзӣ ворид нашуданд, дастуру супоришҳо дод ва таъкид намуд ки имрӯз барои шаҳри Панҷакент таъмини обҳои полизӣ нисбатан осон аст ва бояд масъулин дар ин самт корҳои мушаххасро анҷом диҳанд. дар ҷараёни сафари корӣ раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар деҳаи дашти Қозӣ майдончаи хурди варзиширо барои бозиҳои футбол ки аз тарафи соҳибкори деҳа Холмурод Қурбонмуродов бунёд шудааст мавриди ифтитоҳ қарор дод. ба мардум пиромони рушди корҳои ободониву созандагӣ сухан гуфт ва ҳамзамон мардуми ҷамоати деҳоти ёрӣ аз ҷумла деҳаи дашти Қозӣ ва мардуми Панҷакенти Бостонро бори дигар аз номи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон ба муносибати 30 солгарди истиқлоли давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният гуфт ва ҳамзамон изҳор дошт ки ба шарофати ин ҷашнвора дар қаламрави вилояти Суғд бештар аз 8000 иншооти гуногун бунёд гардида дар шаҳру деҳоти Панҷакент низ набзи корҳои ободониву созандагӣ ба мушоҳида мерасанд. дар раванди ин корҳои ободониву созандагӣ раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар маросими ифтитоҳи 8 синфхонаи замонавӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 60 деҳаи рукнободи ҷамоати деҳоти Вору шинос гардид. ӯ зимни суҳбат бо омӯзгорон, хонандагон бори дигар таъкид намуд ки масъалаи баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тарбият дар мадди аввали роҳбарияти давлату ҳукумат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд қарор дорад. дар деҳаи Рукнобод ҳамзамон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо варзишгоҳи хурд шинос гардид. ба бори дигар таъкид сохт ки мо бояд барои ҷавонон махсусан дар деҳот шароитҳои мусоидро барои рушди варзиш омода созем. дар ҷараёни сафари корӣ ба шаҳри Панҷакент дар деҳаи ғӯсари ҷамоати деҳотӣ ба номи устод Лоиқ Шералӣ аз тарафи раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода собиқадори соҳаи маориф Илёс Абунасров низ мавриди аёдат ва
خرشناسی قرار گرفت که از این توجه راهبریت ولایت سابقه‌دار معارف الیاس ابونصرов خیلی شاد و مسرور گردید. در دهه سوجینه جماعت دیهاتی سوجینه رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده مرکز خدمترسانی و یک طرفخانه معاصر را که از طرف صاحبکار دورانجان اشوف بنیاد گردیده است مورد افتتاح قرار داد. اینجا برای یتیمان آنهایی که واقعا امروز از پدر و مادر محروم شدند یک محفل خیلی زیبا آراسته شد. در یک فضای تنتنوی رئیس ولایت سوخت محترم رجب‌بای احمدزاده با کودکان یتیم تحفه ها تقدیم کرد و بار دیگر اظهار داشت که در اساس دستور و سفارش های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان یتیمان بپرستاران همیشه تحت توجه و غمخواری های دولت و حکومت کشور قرار دارند. رئیس ولایت سوخت همزمان در دهه سوجینه در مراسم به استفاده سپردن مرکزی ورزشی و تمرینی شناس گردید. با رئیس ولایت اطلاع داده شد که اینجا دستگاه و تجهیزات تمرینی اساساً از کشورهای خارجی وارد کرده شده است. در قبط دوم این بنا تالارهای سقابازی و تنیس فعالیت میکند و آن امکان میدهد که همروزه ده‌ها نفر جوانان جماعت دیهاتی سوجینه در این مرکزی ورزشی با نمودهای گوناگونی ورزش جلب کرده شوند و رئیس ولایت رجب‌بای احمدزاده با این اقدامی راهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکین و صاحبکاران بهای بلند داد. در جریان سفری کاری به شهر پنجکین رئیس ولایت سوخت محترم رجب‌بای احمدزاده در مراسم گذاشتن سنگ اساس برای ساختمان بینای نوی کمیسیون‌های حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکین شناس گردیده همزمان با رفت کارهای تعمیری و نوسازی کودکستان از طرف جمعیت سهامی کشاده معرفت پرور توجه ظاهر نمود و به مسئولین دستور داد که ما باید برای بنیاد مؤسسه‌های تحصیلات تا مکتبی از تمام شرایط و امکانات‌ها ثمرناک استفاده بریم و برای کودکان بهترین امکانات‌ها را فراهم سازیم. در مسئله تحصیلات میانه عمومی رقم 15 به نام ابوالقاسم فردوسی شهر پنجکین رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده در مراسم افتتاح میدانچه ورزشی شرکت ورزید و ضمن سخنرانی تاکید نمود که ما بسیار فرحمند هستیم که از طرف راهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکین برای رشد ورزش از تمام شرایط و امکانات‌ها ثمرناک استفاده کرده می شود و امروز در دایره چاره‌بینی‌های و نقشه کارهای آبادانی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکین با مناسبت 30 سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و اقدام صاحبکار پنجکینتی غیرت بای علیف این میدانچه زمانوی بنیاد شده است که واقعا این تحفه بهترین برای آموزگاران و خوانندگان این مؤسسه تعلیمی خواهد شد. در بیمارخانه مرکزی شهر پنجکین رئیس ولایت سوخت محترم رجب‌بای احمدزاده در مراسم افتتاح پایگاه یاری تجاری و دیگر انشاءات یاری رسان که برای بلند برداشتن سطح و صفت خدمترسانی طبی روانه شده است شرکت ورزید. از نام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان با پایگاه یاری تجاری شهر پنجکین باز عدد نقلیاتی زمانوی یاری تجاری تحفه کرده شد. اینجا رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده از راهبریت و کارمندان مؤسسه‌های طبابتی شهر و دیهات پنجکین دعوت به عمل آورد که
аз тамоми имкониятҳо самаранок истифода намуда барои хизматрасонии тиббӣ ҳам дар шаҳр ва махсусан дар деҳоти дурдасти Панҷакен тадбирҳои заруриро амалӣ созанд. Дар қисми ғарбии хиёбони ба номи устод Абу Абдулло Рӯдакии шаҳри Панҷакен аз тарафи соҳибкор Далил Ҳамроқулов бинои нави замонавии меҳмонхона барои 70 ҷой бунёд мешавад, ки раиси вилоят зимни боздид аз ин иншоот низ дидан кард. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни шиносоӣ бо рафти бунёди меҳмонхонаи замонавӣ бори дигар таъкид сохт, ки воқеан Тоҷикистон ба як кишвари сайёҳӣ табдил меёбад ва бунёди чунин меҳмонхонаҳо барои Панҷакен хеле муҳим аст. ӯ ҳамзамон барои боз ҳам хуштару зебо, сабзу хуррам чароғон сохтани атрофи меҳмонхона ба роҳбарони масъул дастуру супоришҳои мушаххас дод. дар ҷараёни сафари корӣ аз шаҳри Панҷакен раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар ҷамоати деҳоти Сарас бо нақшаи боғу тогзорҳои нав барои солҳои 2021 ва 2022 шинос гардид. ӯ таъкид сохт, ки дар доираи ҳамкориҳо бо мутахассисони ҷумҳурии Ӯзбекистон аз ҷумла вилояти Самарқанд мо метавонем дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакен барои бунёди боғҳои интенсивӣ аз таҷрибаи онҳо самаранок истифода намоем ва дар назди роҳбарони масъул вазифа гузошта шуд, ки бояд дар солҳои оянда дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакен барои бунёди боғу тогзорҳои интенсивӣ аз тамоми захираву имкониятҳо самаранок истифода бурда шавад. мавриди зикр аст, ки дар маркази истиҳсолию таълимии ҷамъияти саҳомии кушодаи маърифатпарвари назди донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар собиқ корхонаи тамоки шаҳри Панҷакен шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода зимни шиносоӣ бо рафти корҳои сохтмону ободонӣ ва коркарди маҳсулот дар маркази маърифатпарвар бори дигар ба иқдоми ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен профессор Муаззамхон Ансорӣ баҳои баланд дод ва изҳор дошт, ки бояд чунин марказҳо бештар таъсис дода шаванд ва онҳо имкон медиҳанд, ки дар баробари рушди таълиму тарбият мо метавонем ба истиҳсолот рӯй орем ва таъкид гардид, ки коркарди мева, сабзавот ва содироти он ба хориҷи кишвар ин дар самти таъмини ҳадафи чорumi миллӣ саноати кӯронӣ бо суръати кишвар ва баландбардоштани иқтидори содироти Тоҷикистон нақши калон хоҳад гузошт. дар ҷараёни сафари корӣ ба шаҳри Панҷакен раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода дар маҳаллаи суғдиёни шаҳри Панҷакен ба бунёди қасри паҳлавонон санги асос гузошта зимни суханронии хеш ба мардум изҳор дошт, ки мо тамоми ҷаҳду талошҳои хешро барои ободонии кишвар ва боз ҳам беҳтар намудани шароитҳо барои ҷавонон ва рушди соҳаи варзиш равона хоҳем кард. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни сафари корӣ ба шаҳри Панҷакен ба манзили собиқадори меҳнат Моҳира Облуқулова ташриф оварда ин бонуро мавриди таърифу тавсиф ва ситоиш қарор дод ва ҳамзамон таъкид намуд, ки нақши чунин собиқадорон дар рушди иқтисодиву иҷтимоии Панҷакен хеле калон аст, ки аз ин таваҷҷӯҳ собиқадори меҳнат Моҳира Облуқулова ба раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода арзи сипос намуд. дар шаҳри Панҷакен сохтмони бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 ба номи Спитамин бо тарҳи нав бо муваффақият идома дорад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни боздид аз ҷараёни сохтмони ин бино низ дидан намуда
ба роҳбарият ва масъулин ҷиҳати суръат бахшидани корҳо дастури супоришҳои мушаххас дод. Пудратчии асосӣ муассиси калони сайёри меқарраркунидашудаи рақами 278 Олимҷон Саидов ба раиси вилояти Суғд дар бораи татбиқи лоиҳа ва корҳои асосии анҷомдодашуда маълумоти муфассал дод ва изҳор дошт, ки ин иншоот дар муҳлати пешбинишуда бо сифати баланд мавриди истифода қарор дода хоҳад шуд. Дар заминаи татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар дар корхонаи муштараки Тоҷикистону Чин Зарафшон коргоҳи заршӯyии рақами 1 навсозӣ ва таҷдид гардида истеҳсоли маҳсулот ба маротиб зиёд мегардад. Дар ҷараёни сафари корӣ ба шаҳри Панҷакент раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар маросими ифтитоҳи коргоҳи навсозишудаи заршӯyии рақами 1 дар корхонаи муштараки Зарафшон шинос гардид. Бо мутахассисони ҷониби Чин ва Тоҷикистон суҳбату мулоқотҳои ошкоро анҷом дод. ӯ таъкид сохт, ки мо бояд дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати саноатикунонӣ бо суръати кишвар, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, истифодаи оқилонаи сарватҳои зеризаминии минтақа тамоми шароитҳоро сафарбар намуда аз технологияи муосир самаранок истифода намоем. Дар корхонаи муштараки Зарафшон зимни як ҷаласаи корӣ ба роҳбарият ва дигар масъулин ҷиҳати рушди соҳаи саноати кӯҳӣ ва маъдан дастури супоришҳои мушаххас дода шуд. Бо ҳамин сафари корӣ раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳри Панҷакент бо натиҷаҳои назаррас ба анҷом бирасид. бо оғозёбии фасли тирамоҳ бемориҳои кӯдакон зиёд мегардад. Хабарнигорони мо дар самти пешгирӣ ва ташхису табобати бемориҳои мавсимии хурдсолон бо фаъолияти беморхонаи бемориҳои кӯдаконаи шаҳри Панҷакент шинос шуданд. чун фасли тирамоҳ аст, бемориҳои гуногуни мавсимӣ хуруҷ мегиранд. имрӯзҳо мебинем, ки дар даромадгоҳи беморхонаи бемориҳои кӯдаконаи шаҳри Панҷакент падару модарон ҳамроҳи фарзандон дар қабулгоҳи духтурон дар навбатанд, зеро ба гуфти табибон кӯдакон бештар бо бемориҳои шадиди роҳҳои нафас муроҷиат мекунанд. бемории шадиди роҳҳои нафас ва аломатҳои он ин дар байни кӯдакон бемории шадиди роҳҳои қисми болоии нафас, бемории шадиди қисми поёнии нафас кӯдакон гирифтор мешаванд. ин аз қабили илтиёби гулӯ, илтиёби гӯшҳо, илтиёби бинӣ, илтиёби бронхҳо ва илтиёби шушҳо мебошанд. бояд қайд намуд, ки ҳангоми сар задани бемориҳои шадиди роҳҳои нафас дар байни кӯдакон бо аломатҳои баландшавии ҳарорати бадан, сулфакунӣ, шоридани лоб аз бинӣ, сустӣ, беҳолӣ, бемадорӣ, пастии иштиҳо, дарди сар, дар кӯдакони хурдсол бетоқатӣ ва беҳолӣ хоболудӣ пайдо шуданаш мумкин. аз ин лиҳоз аз волидайн эҳтиромона хоҳиш менамоем ҳангоми пайдо шудани аломатҳои бемории шадиди роҳҳои нафас дар кӯдакон, чӣ хеле ки дар боло қайд намудем, ба кӯдак ҳатман ёрии аввалин расонида бояд табиби тибби оилавиро ба хона даъват намоянд ё ба муассисаҳои наздиктарини тандурустӣ муроҷиат намоянд. зимни суҳбат сардухтури беморхонаи бемориҳои кӯдаконаи шаҳри Панҷакент Шамсиддин Муҳиддинов изҳор дошт, ки ҳастанд шахсон ё худ волидоне, ки фарзанди беморашонро дар хонам худ муолиҷа мекунанд, ки ин оқибати хуб надорад. баъзан аз тарафи волидайн ба ҳолати кӯдакон баҳо дода намешавад, сари вақт чораҳои табобат расонида намешаванд, ба табибони оилавӣ муроҷиат
намекунанд ё дер муроҷиат менамоянд, ин боиси вазнин гардидани ҳолати кӯдак ва зарурияти гирифтани табобати статсионарӣ, яъне дар беморхона ба миён меояд ки ин ҳам барои волидайн, ҳам барои кӯдаки бемор як чизи душвор мебошад. табибон мегӯянд аломатҳои аввал ва хатарноктарини бемории шадиди роҳи нафас якчандоянд. аломатҳои хатарноки навзодон ва кӯдакони синни бармаҳал ин зардшавии пӯсти бадан, баландшавии ҳарорати бадан, паст шудани ҳарорати баланд, намакидани пистони модар, хоболудӣ, ташаннучҳо яъне кашишхӯрии дасту пойҳо, аз ҳуш рафтани кӯдак ва яке аз аломатҳои хатарнок барои кӯдакон ин нолишкунии кӯдакон мебошад. аз ин лиҳоз бори дигар эҳтиромона хоҳиш менамоем ҳангоми дар кӯдакон ва навзодон пайдо шудани аломатҳои хатарнок фавран ба муассисаҳои табобатии наздиктарин муроҷиат намоянд ё табиби тибби оилавиро ба назди бемор даъват кунанд. бояд гуфт ки беморхонаи бемориҳои кӯдаконаи шаҳри панҷакент дорои 100 кат буда аз шӯъбаи бемориҳои дарунии кӯдакона, катҳои асабшиноси кӯдакона, шӯъбаи бемориҳои чашм, гулӯ, гулӣ ва бинӣ, шӯъбаи бемориҳои навзодон ва катҳои солимгардонии модар, ҳуҷраи ташхиси рентгенӣ, таҳлилгоҳ, ҳуҷраи табиатшифоҳӣ иборат аст. табибону ҳамширагони шафқат кӯшиш мекунанд ки сари вақт ва бо усули хушмуомилагӣ беморонро муолиҷа намоянд. табибон аз падару модарон эҳтиромона хоҳиш менамоянд ки дар ин мавсими нисбатан ҳассос ҷиҳати пешгирӣ аз бемориҳое ки ба саломатии кӯдакон хатарнок аст сари вақт ба духтурон муроҷиат намоянд, зеро беҳуда нагуфтанд пешгирии беморӣ аз табобати он осону арзон аст. гузориши муъинниса Атамуллоева ва Талабшо Тошев аз беморхонаи бемориҳои кӯдаконаи шаҳри Панҷакент. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. дар маҷлиси васеи кумитаи марказии иттифоқи касабаи Тоҷикметалл фаъолияти ин ташкилоти ҷамъиятӣ дар 9 моҳи соли равон баррасӣ ва нақшаҳои минбаъда муайян шуданд. тафсилоти бештар дар гузориши дигари хабарнигорони мо. дар маҷлиси васеи кумитаи марказии иттифоқи касабаи кормандони геология, саноати маъдан ва металлургияи ҷумҳурии Тоҷикистон Тоҷикметалл асосан фаъолияти ин ташкилоти ҷамъиятӣ дар 9 моҳи соли 2021 ва вазифаҳои минбаъдаи он мавриди таҳлилу баррасӣ ва вазифагузориҳои навбатӣ қарор гирифт. раиси кумитаи марказии иттифоқи касабаи Тоҷикметалл Абдулло Холиқов дар бораи фаъолияти 9 моҳи соли 2021 маърузаи муфассал кард ва аз ҷумла ҷиҳати татбиқи ҳадафи 4-уми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар, пиромони зиёд шудани шумораи корхонаҳои саноатӣ чунин иттилоъ дод. саҳми соҳаи саноати маъдан ва металлургияи ранга дар содироти маҳсулот ва ғанӣ гардонидани буҷаи давлат хеле назаррас аст. аз ҷумла дар 6 моҳаи аввали соли равон зиёда аз 2,7 миллиард доллари америкоӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол карда, афзоиши он ба 1 миллиарду 861,6 миллион сомонӣ баробар аст. дар маҷлиси васеъ инчунин масъалаи татбиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 таҷлили ҷашнвораҳои фархундаи рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи геологҳо, тасдиқи як қатор фармону қарорҳои раиси кумитаи марказии иттифоқи касабаи Тоҷикметалл ва дигар масъалаҳои муҳим баррасӣ гардида, аз рӯи онҳо қарорҳо қабул гардиданд. вобаста ба таҷдиди рӯзи геологҳо раиси кумитаи иттифоқи касабаи корхонаи муштараки Зарафшон Рустаму Фатлулло пешниҳод кард ки мо бояд соҳаи геологияро ҳаматарафа дастгирӣ намоем. дар ҳақиқат геология имрӯз
سایه است که باید که تامینی با خانواده کنند. برای همین من تکلیف دارم کسی که امکانیت مالیوی دارد برای گیالوگ‌ها خواه مثلا در همون موقعی که کار میکند گیالوگ‌ها هستن خواه و سرگیالوگ هم میگردونن امکانیتاش باشد اگر با اجازه من رئیس کمی بهش دستگیری کنند برای اینکه ایداشون در پیش است. در مجلس وسیع معاون اولی رئیس فدراسیون اتفاقهای کسبه مستقل جمهوری تاجیکستان فیض‌زاده اسماعیل نرزی با سخن برآمده اندیشه و ملاحظات خویش را پیرامون نقش و مقام اتفاقهای کسبه در رشد مملکت ارزیابی نمود. در یک فضای تنتنوی از طرف معاون سردار خدمات نظارت دولتی بخطری کارها در صنعت و ساحه کوهکاری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان عالمزاده اسرائیل بابا با رئیس کمیته اتفاق کسبه تاجیک متال عبدالله خالقов برای فعالیت پرثمر سپاسنامه خدمات تقدیم گردید. رئیس کمیته مرکزی اتفاق کسبه تاجیک متال محترم خالقov برای همکاری سودمند در رشد ساحه و دستگیری سیاست دولتی جمهوری تاجیکستان در سمت کار با جوانان و مقابله سودمند اینچنین شریکی اجتماعی و نظارت جمعیتی قانون‌داری ملت سرفراز گردانده می شود. در کار مجلس وسیع کمیته مرکزی اتفاق کسبه تاجیک متال نماینده وزارت صنعت و تکنولوژی های نو جمهوری تاجیکستان مرادوف عبدالغنی شرکت داشت. در خاتمه مجلس وسیع رئیس کمیته اتفاق کسبه تاجیک متال عبدالله خالقov بار دیگر توجه اشتراکچیان این جلسه را با وسعت کارهای ترغیباتی در سمت بلند برداشتن مقام اتفاقهای کسبه جلب ساخت و اظهار داشت که ما باید سال 2021 را با نتیجه های نظررس جنببست نماییم. пешгирии раванди номатлуби шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ ва террористӣ вазифаи аҳли ҷомеа мебошад. гузориши хабарнигорони мо мартаба раҳмонова, исмоилҷон холов ва нек муҳаммад мирҷонов дар ин бора. пешгирӣ ва мубориза бар зидди терроризм ва экстремизм яке аз ҳамтои афзалиятноки сиёсати ҳуқуқии ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб ёфта, дар тӯли солҳои истиқлолияти давлатӣ санадҳои меъёри ҳуқуқии мухталиф қабул ва мавриди амал қарор дода шуданд. новобаста ба ин ҳанӯз шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротию террористӣ ба чашм мерасад. шомилшавии ҷавононро ба гурӯҳҳои ҳаракаташон мамнӯъ аксар коршиносон дур будани ҷавонон аз илму дониш ва фарҳангу таърих медонанд. имрӯз бисёр ҷавонони мо ки ба ҳар як хел гурӯҳҳо шомилшавишон ба назар гирифта мешаванд, аз ҷумла ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротиву террористу экстремистӣ. сабаби ин аз чӣ медонем? якум ин аз илму фарҳанг дур будан, ба чашми сар лоақал надидани ҳамин ободиву пешгириҳои ҷомеаи имрӯзии мо. дигараш ин ки ҳар яке моро ки худованд ақлу фаросату додааст, ҳатто мегӯянд ки пари тавус латиф аст, ба каркас нарасад, ақл ҳам чизи шариф аст, ба ҳар кас нарасад. ва мо бояд ки имрӯз ки пешвои муаззими миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои ягонагиву ваҳдат хеле заҳмат мекашанд, бояд мо давомдиҳанда посдори ҳамин хизматҳои пешвои муаззими миллат бошем. ва имрӯз мебинем ки бархе аз гурӯҳҳо ба хотири ғараз, ба хотири бадхоҳӣ, ба хотири пора кардани тоҷикистон, масалан дар ҳамон шабакаҳои интернетӣ ҳам ҳар як хел наворҳо нишон медиҳанд ва мехоҳанд ки байни тоҷикони дунё, байни тоҷикистониён як тафриқаву як мухолифат андозанд ва ҳаминҳо ман мегӯям ки ба ғараз ин кор мекунанд. ва бадтарин гуноҳ барои инсон ин ҳам як ихтилоф андохтан дар ҷомеа аст.
بین جامعه. وقتی که ما گوییم که من تاجیک و تاجیکستانی هستم و باید که برای یکپارچگی تاجیکستان، برای رشد و نموی تاجیکستان حصه‌گذار باشه. دین مبین اسلام هم هیچگاه انسان به پارگی و به مقابله دیگر هیچگاه دعوت نمی کنه و دوستداری وطن میگن از ایمانداری ما حضرت محمد. وقتی که وطن دوست میداره از به ایمان بودنی ما این شهادت میدهن. به همین خاطر من میخواهم که جوانان به علم و فرهنگ ببارن. وقتی که انسان به سواد هست انشاءالله و عقلش کار میفرماید به راه نادرست نمیرود و همیشه اون چیزی که عقل قبول کرد، خرد قبول کرد از روی همه عمل میکرد. در دوران استقلالیت سطح و صفت علم آموزی در جمهوری تاجیکستان خوب برآمده شده. همین کتاب دوستی و علم از خودکنی ها باعث گردیده است تا جوانان زمان استقلال از چی بودنی وطن، آزادی و صلح آگاه گردیده و به قدر این نعمت ها برسند. من خالد علی اسماعیل دانشجوی کورس چهارم اختصاص زبان ادبیات تاجیک در دانشکده آموزگار تاجیکستان در شهر پنجکه میخونم و امروز بسیار جوانان به هر حزب و حرکت‌های افرادی داخل میشن. پس از همه این ندانستن دین اسلام میباشد که آنها از دین اسلام باخبر نیستند و به هر خیلی سایت‌های اینترنتی می‌درآیند و در آنجا آنها رو به همون حزب و حرکت‌های خود داخل میکنند. این از همه پیش از همه یعنی ندانستن دین اسلام میباشد که جوانان از همین خطاگی‌ها راه میدهند. دور بودن یعنی از کتاب، از یعنی عموما به کتابخانه کم رفته بسیارتر سایت‌های اجتماعی استفاده می‌کنن. به فکر من از این سبب بسیارتر جوانان در حزب حرکت‌ها داخل میشن. من از همه همسالان خود یعنی خواهش میکنم که سایت‌های اینترنتی را به منفعت خود استفاده ببرند و بیشتر به کتابخانه روی آورند. واقعا شامل شوی جوانان به حزب و حرکت‌های افراطی یکی از مسئله‌های داغی روز بوده. تنها با جلب جوانان به علم آموزی، کسب از خودکنی و تربیت درست نسل نورس در روحیه وطن دوستی و خویشتن شناسی میتوان آن را پیشگیری نمود. زیرا چطوری اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان همیشه قید می‌نمایند که تروریسم وطن، زبان، نژاد و دین ندارد. پس می‌سازد که هر یکی ما وطنی خود را دوست داشته و برای تربیت جامعه سالم سهم گذار باشیم. نگذاریم تا جوانان ما فریفته هر گونه حزب و حرکت‌های افراطی بگردند. زیرا پیشرفت مملکت از جوانان وابسته است. тамошобинони гиромӣ, ин буд барномаи тилоятии пайғом. То барномаи дигар танисиятон некунам бошед. хайр.